ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Сауду ТЖ. имрӯз 28 феврали 2026 сол як квартираи фурӯшӣ аст бача азиз ки наворатон мекунем тамошо кунем. Квартира дӯстон беҳтарин квартира ҳай дар ҷои обод қарор дорад. ҳай кадометон дар кора ма дар бораш як бор гап мезанам, далчи бо ҳамин соҳиби хона худаш хушрӯ мефаҳмонанд. нигоҳ кунен, маъқул боша бигирем бача азиз. ҳамин поёна нигоҳ кунем, ватсап ма мондаги ҳай. ватсапи Сауду ТВ ҳай, Сауду ТВ, Сауду ТЖ ҳай. ҳардушам хидмонем. чизе ки дорем бачаҳо роӣ кунен. ё ки муроҷиат кунем, омада хидмон навор мекунем, хеле фурӯшта мегзорем. канали мо главни Сауду ТВ дар ютуб гузарен, дар оҷа бо хонаҳои аддени бисёр мегзорем. оиди квартира бачаҳо азиз, доми 15 этажа дар якум этаж ҳай. ҳамин баландии ҳамин хонаи мо мега 450 ҳай. ма бисёри хонаҳоро навор мекунам, 2.5, 2.60, 2.70 ҳай. не ки бачаҳо азиз 450 ҳай, якум этаж дай. ҳаминра бигирен, мисол метавонен ки д этажа кунен. ака ягон имконият биёбен, агар д этажаш мекунен, проект д этажа ҳай. шаҳри Душанбе дар гардиши Ленинград қарор дорад. масоҳати 59 квадрат. ина дӯстон беҳтарин вариант ҳай. дом тайёр ҳай. иншоалло савдои соз мекунем. кадометон мисол гирифтанӣ ҳастен, сар як пиёла чой чахчах мекунем. ҳамин квартираро мега савдо мекунем бача азиз. дом 15 этажа дар якум этаж, баландиш 450, проекти д этажа, Душанбе, гардиш Ленинград, назди коллеҷи тиббӣ, назди мактаб, садик, масҷид, бозор, аптекаву магазинову хулоса ҷош ҷои ободай. далши соҳибхонаи фаҳмона гӯш кунед. Хаб гавзи сама. Видео ки сама. Падезай лестница, ҳав подвала тамим рӯ паро дута лифтай. иш лифтай дасти ростову мехонем. инҷа як хона, ду хона, се хона. яъне хонаи мо. медуроем баландиш 430 ай. اینجا لسنیسه میشه، لسنیسه دو ایتاجه میشه را نه کامیروی میلی کرد. اینجا دو تا تریزه، اینجا مخکام میشه، اینجا شخته میشه، توی آب میشه. اینجا 57 کوادرات.